Хонаводаи Хушнудаи Файзалӣ мегӯяд Давлатбеки Саймаъруф ба ҳамсараш телефон карда ӯро талоқ кардааст. Зиндагии муштараки ин ду ҷавон ки бидуни қайди ЗАГС ва бар асоси никоҳи исломӣ буд 50 рӯз тӯл кашид. Дар як суҳбати телефонӣ бо хабарнигори радиои Озодӣ падари Хушнуда хабар дод ки рӯзи 29 ноябр домодаш телефон карда духтарашро талоқ додааст. Зиндагии муштараки Хушнуда ва Давлатбек дар ноҳияи Вусе 50 рӯз идома кард ва дар пайи як талоши суиқасди ноком арӯси 18-сола ба хонаи волидонаш ба шаҳри Кӯлоб баргашт. Файзалӣ падари Хушнуда дар суҳбати мухтасар бо радиои Озодӣ гуфт ки аллакай бо як корхонаи маҳаллии номпазир машварат карда Хушнударо дар ин муассиса ба кор гузоштааст. Хушнуда умедвор аст ки аз ин ба баъд метавонад пул ёфта зиндагии беҳтаре ба роҳ монад. Хушнудаи Файзалӣ гуфт дар пайи азияту фишор ва латукуби шавҳар дилаш аз зиндагӣ сард шуда буд. Дар ҳамин ҳол Давлатбеки Саймаъруф иддао кард ки ҳеҷ гоҳ Хушнударо азият накардааст ва пӯфишорӣ дорад ки ҳамсари қонунияш маризии рӯҳӣ дорад ва ба ҳамин хотир дигар зиндагии муштарак бо ин занро намехоҳад. дар ҳоле ки Хушнуда баъди зиндагии нокомаш дар хонаи шавҳар дар ҳолати афсурдагӣ ва ноумедии шадид ба сар мебарад, полиси Кӯлоб ин қазияро дигар таҳқиқ намекунад. баъди дар ҳодисаи рӯзи 21 ноябр аз ошёнаи 7 донишгоҳи давлатии Кӯлоб аз худкушӣ наҷот ёфтани Хушнуда ӯро ба идораи полис барои суҳбат ва баёнот бурда буданд. баъди ин ҳар ду ҷониб ҳам ба полис гуфтанд ки аз даъво даст мекашанд.